исроил раҳимов намояндаи шаҳри душанбе бо яктаки сафед бар муқобили намояндаи шаҳри ноҳияи тобаи марказ ворис нуриддинзода барои ба даст овардани нишони тилло дар вазни то 95 килограмм нерӯсанҷӣ мекунад. рақобат оғоз гардид. исроил раҳимов имрӯз воқеан барои ҳамагон рақобати арзандаро нишон дод ва то ба марҳилаи ниҳоӣ омад. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ки барои ба даст овардани нишони тилло ӯ чӣ гуна ҳунарашро нишон медиҳад. исроил раҳимов дар як рақобати бисёр ҳам сахту сангин дар марҳилаи нимниҳоӣ тавонист улуғбек раҳимовро шикаст бидиҳад ва ба ин марҳила биёяд. акнун дақиқаҳои аввал чун мебинем каме аз эҳтиёткорӣ пеша мекунанд ҳарду варзишгарон, чун аз ҳад зиёд наздик намешаванд. исроил раҳимов аз сари остин ҳарду медоранд. як пойзанӣ аз ҷониби ворис нуриддинзода намояндаи шаҳру ноҳияи тобаи марказ. хоб маълум аст ки каме акнун шояд аз ҳамдигар ҳарос доранд ки наздик намешаванд. исроил раҳимов каме аз ҳариф албатта қадди баландтар дорад. аз гиребон хеле мустаҳкам медорад исроил раҳимов. акнун як пойзанӣ дошт, вале суръати баланд ки надошт барои гирифтани имтиёз кифоягӣ накард. ва бори дигар пойзанӣ аз ҷониби исроил раҳимов. ворис ҳам ҷавоб мегардонад ба ин амалкард. фишори исроил раҳимов. вақте ки дар гӯштинҳои майдонӣ ки дар шаҳру ноҳияҳои кишвар баргузор мешуд, исроил раҳимов бо ҳарифон ҳатто анқариб як соат, ним соат ҳунарнамоӣ мекард, аммо аз ҷиҳати физикӣ ки бисёр пурқувват аст монда намешуд, яъне хаста намегардид. инро ҳам мухлисон хуб медонанд. барои баромадан аз рӯи гилем ба ворис инҷо огоҳӣ дода мешавад ва акнун сари зону менишинад исроил раҳимов. исроил раҳимов аз ризқиддин раҷабов дарси гӯштини ҷудо гирифтааст. албатта яъне таҷрибаи ҳунарнамоӣ дорад дар ин ришта ва ҳаракати охири исроил раҳимов имтиёзи баданро ба ӯ таъмин мекунад. ва ризқиддин раҷабов ҳам чун мо чанд лаҳза пеш исми ӯро гирифтем дар инҷо нишаста ба исроил тавсия медиҳад. инҷо акнун ворис нуриддинзода ба назди табибон меравад. ӯ каме аз дасташ лат бардошт.
бармегардад акунун ворис ба арсаи рақобат ва бо як нерӯи бисёр ҳам қавӣ фишор ҳам меорад бар ҷониби Исроил Раҳимов. исроил мехоҳад ҳарчи ҳарифро ба худ наздик кунад барои партоф намудан, вале мавқеиятро ҳам дур мегирад ворис Нуриддинзода. албатта соат ба оҳистагӣ 22 шаб мешавад, аммо чун мебинем дар нишастҷойҳои толор аз ду тараф ҳамон мухлисон бо майли зиёд паҳлавононро дастгирӣ мекунанд. албатта ҷолибияти дигарро зам мекунад ба нерӯсанҷии паҳлавонон. аз боло медорад акунун ворис, ду навбат ва ҳаракат, аммо ба хубӣ пайхаст карда буд Исроил Раҳимов ки ҳарифаш чӣ мехоҳад. сари зону менишинад Исроил, вале бе натиҷа, каме хаста гардидааст. сонияҳои охири ин нерӯсанҷӣ ва фишори Исроил Раҳимов ҳамоно бештар мешавад. Исроил Раҳимов як бадан дорад ки ӯро то ҳамаи лаҳзаҳо пешсаф нигоҳ медорад. ва тамом, вақт ба анҷом расид. дар ин нерӯсанҷӣ Исроил Раҳимов аз дастаи шаҳри Душанбе дар вазни то 95 килограмм тавонист ки медали тиллоро ба даст биёрад. хеле албатта имрӯз талош дошт, бисёр кӯшиш кард, рақобати арзандаро ҳам нишон дод ва билохира ба нуқтаи ниҳоӣ корро бурда расонид. медали тиллои вазни то 95 килограммро ҳам моли худ кард Исроил Раҳимов.